салом дӯстани азизам ба канали кулчаканд хушомадед тарзи таҳияи ғураоб барои зимистон ҳозир ки мавсимаш ҳаст барои зимистон захира мекунем ва ғуроҳоро шуста мехушконем мисли ҳамеша зарфҳои шишагиро дар буғ нигоҳ медорем сарбушҳоро меҷӯшонем барои зарфи як литра ду қошуқ намак мегирем ва ё барои зарфи як литра агар хоҳед ки маззаи ғураоби шумо зимистон туршу ширин биёяд як қошоқ намак ва як қошоқ шакар гиред ман ду қошоқ намак андохтам ва оби ҷӯшомада истода об ҳатман бояд ҷӯшида истода бошад ва баъдан зарфҳоро маҳкам мекунем ва ҳоло бубинед ки аллакай аз гармии ҳарорати об ранги хура тағйир ёфтааст бубинед ва онҳоро сарозир мекунем омебинем месанҷем ки ягон ҷояш обаш намерезад хуб маҳкам шуда бошанд шишҳо ва акнун онҳоро гарм печонида ду шабона рӯз нигоҳ медорем ва бубинед аллакай баъди ду ҳафта ранги онҳо чӣ гуна ҳастанд ва дар зимистон ҳам худаш ҳам обаш хушмазза ҳаст ва ҳам хеле ғураоб фоидаҳои зиёд дорад нӯшиҷон